Ассалом бар он ки медонад муҳаббат кори мост, эҳтироми ҷовидонии ватан пиндори мост. Бо тафохури ватандории хеш болидаем, ассалом бар он ки медонад сухан саршори мост. салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо дӯстон, ҳаводорони савту наво ва мухлисони устод Хайриддини Бозор. шеъру суруд шӯълаи дарди муҳаббат аст, ҳардам ғанимат аст, одам ғанимат аст. барои ҳар як вақту лаҳзаи умри одам ғанимат будан, имрӯз мо як барнома интернетӣ омода намудем, ки бо номи хотироти устод Хайриддини Бозор ном гирифтааст. ҳоло бошад ба тамоми мухлисону ҳаводорони савту наво ва подписчикони сомонаи марди майдони устод Хайриддини Бозор пешкаш мегардонем. Хайриддини Бозор соли 1980 бо асбобҳои зарбӣ, яъне ки таблаку доира, бо сараёндагони маҳаллаи Чортод, аз он ҷумла Исматулло Дарвозӣ, Иззатулло Файзалӣ ва Турра Мадиёв дар тамоми тӯи хурсандиҳову шабнишиниҳо иштирок мекард. баъд аз он аз соли 1984 сар карда дар тамоми маҳфилҳои шабона тӯи хурсандиҳо бо устод Ибодулло Машрапов ва устод Дӯстмурод Алӣ бо ҳайси таблзан иштирок менамуд. аз соли 1985 то соли 1987 устод Хайриддини Бозор ва Сангалӣ Мирзоев ба ҳайси таблзан дар тамоми тӯи хурсандиҳо ва шабнишиниҳо иштирок мекард. санъаткори асил гуфта санъаткориро мегӯянд, ки новобаста дар кадом душвориҳо, дар кадом ҳолате ки набошад, бояд ҳунари хешро нишон диҳад. дар соли 1988 бошад, Хайриддини Бозор дар як шабнишинӣ бо асбоби мусиқии аккордеон ба тамоми шавқу рағбаташ суруд таронаҳои устодони хешро бо ҳунари болояш замзама мекард. дар ҳамин лаҳзаи хурсандӣ ногаҳон устод Сангалӣ Мирзоев вориди ин ҷашн мешавад. вақте ки Хайриддини Бозор устод Сангалӣ Мирзоевро дар ин шабнишинӣ дид, дар ҳайрат монд ва эҳсосоти худро аз даст дода хешро гум кард. устод Сангалӣ Мирзоев аз санъати волои шогирдаш бохабар шуд ва ба Хайриддини Бозор бо як эҳсосоти баланду самимона дар ин ҷода дуои нек дода гуфт, ки аз худо талаби инро доранд, ки ба қуллаҳои баланди санъат бирасӣ ва як санъаткоре шавӣ, ки бар дилу дидаи мардум ҷо гирифта бошӣ. бо шаҳбари баста паркушодан ҳунар аст, бо қалби шикаста дил сурудан ҳунар аст, дар базми ҳазору як шаби танҳоӣ бо сояи худ байт сурудан ҳунар аст. якчанд муддате Хайриддини Бозор дар тамоми тӯи хурсандиҳо ва шабнишиниҳо бо садои фораму дилнавоз сурудхонӣ мекард. Хайриддини Бозор дар як тӯи ҳунарнамоӣ мекард, суруд таронаҳои устодони хешро бо умқи дил замзама мекард. мардум ҳама шод буданд, хурсанд буданд, рақс мекарданд, бозӣ мекарданд. ба ҳамин тӯй як марде бо номи Қурбон Бердиёв бо тахаллуси директор ворид шуд ва ба санъати Хайриддини Бозор эътибори хоса дод, хуб гӯш карду тамошо кард. дар ҳолате ки Хайриддини Бозор ҳунарнамоӣ мекард, Қурбон Бердиёв фақат ба ҳунари ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир мекард. Қурбон Бердиёв шахсияте буд, ки санъатро қадр мекард ва санъатдӯстдор буд. ба вай санъати Хайриддини Бозор писанд омада буд. вақте ки хурсандӣ тамом шуд, Қурбон Бердиёв Хайриддини Бозорро ба назди худ даъват кард. онҳо бо ҳам суҳбат карданд. баъд Қурбон Бердиёв ба Хайриддини Бозор гуфт: ман ба санъати ту қоил додарам, санъати хубе дорӣ, беҳтарин сарояндаӣ. боз Қурбон Бердиёв ба Хайриддини Бозор гуфт, ки дирӯз ман дар як шабнишинӣ будам, устод Кароматуллои Қурбонро дидам, ки бо як асбоб маъракаро ба дараҷаи баланд гузаронд ва ба Хайриддини Бозор пешниҳоде карда гуфт: додарам, мехоҳӣ асбоби Кароматуллои Қурбонро ба ту тоҳфа кунам? Хайриддини Бозор ин суханҳоро шунида дар ҳайрат монд ва ҳайрон шуд ва ба худ фикр карда гуфт, ки ин гуна мешуда бошад ё на. фардо субҳи барвақт ба хонаи Хайриддини Бозор Қурбон Бердиёв омад ва Хайриддини Бозорро гирифта ба назди устод Кароматуллои Қурбон рафтанд. дар он ҷо суҳбатҳо гузаронданд ва аз устод дар масъалаи асбоб пурсиданд. дар идомаи суҳбат устод Кароматуллои Қурбон гуфт: агар илоҷаш бошад, ба ин бачаи ҷавон ягон асбоби аз ин нисбатан сифати хурдаша гиред.
дар ҷавоб Қурбон Бердиёв гуфт: ман ба санъати ин ҷавон қоилам ва ба ӯ ваъда додам, ки асбоби шуморо тӯҳфа мекунам. устод Кароматуллои Қурбон ин суханҳоро шунида ба Қурбон Бердиёв гуфт, ки аҳсан ба ту, чунин санъаткорони ҷавонро дастгирӣ мекунӣ. Қурбон Бердиёв нархи асбобро аз устод пурсид. устод Кароматуллои Қурбон нархи асбоб 20 000 гуфт, лек шумо ба хотири санъати ин ҷавон ба назди ман омадед, ба шумо бо нархи 18 000 медиҳам, агар розӣ бошед. Қурбон Бердиёв ба ин нарх розӣ шуд. устод Кароматуллои Қурбон ба Хайриддини ҷавон дуо дода гуфт, ки ин асбоби электронӣ Ямаха 6300 мебошад. ин асбоб ба мисли гавҳараки чашм нигоҳ кун. ин туро ба тамоми орзуву ҳавасҳои некат бурда мерасонад. Хайриддини бозор баъд аз дуо гирифтан миннатдории худро ба устод Кароматуллои Қурбон ва Қурбон Бердиёв мерасонад. дӯстони азиз, мухлисони устод Хайриддини бозор, ина асбоб марҳамат, аз устод хоҳиш мекунем, ки як суруди хешро, як суруди ҷавонияшро албатта баҳри мухлисон ва ҳаводорон аз асбоби шодравон Кароматуллои Қурбон замзама намояд. саломат бошӣ барандаи хушадор. чуноне ки суханҳои хуб кардем дар васфи дастёбии асбоб чхел ки мо рӯи саҳна биромадем. шодравон Кароматуллои Қурбон шӯи санъати эстрадаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ин ҳар касе муяссар намегардад ки асбобаи ба вай насиб кунад. ин насиб мо будай шодравон Қурбон Бердӣ бо лақаби тахаллуси директор, ки ташаббуси аввал буд, ки мо соҳиби асбоб шудем. то ин дам ман асбобро чхел ки шумо гуфтед, шодравон Кароматуллои Қурбон гуфтанд, ки мисли гавҳараки чашм нигоҳ кунанд. то ин год мо ин асбобро нигоҳ дорем, ки муддати 34 сол меша, ки ани асбоб дар иҳотаи ман, нигоҳбини манда, мо айрои асбобе ки шумо менигарем, ами рӯи асбоб мо ба об рӯ шудем. на балки дар ҷумҳурӣ, берун аз ҷумҳурӣ моро мешиносанд, ки ами хел шахсият аст, ки аввало бо лақаби шӯрикча буд, баъдтар тахаллуси Хайриддинча шид, баъдтар Хайриддини бозор, шукри худо ҳоҷи Хайриддини бозор гуфтам моро мешиносанд. мо миннатдорем, барое ки ҳар кас бе устод кард оғози кор, кори ӯ надорад эътибор. масъалаи асбоби шодравон Кароматуллои Қурбонда мо миннатдорем. хай чхел ки гӯем, ки ин асбоб аз соли 89 гуфтем то инҷо дасти манда, мо як суруди шодравон Кароматуллоро замзама мекунем, бо суҳбатро давом медиҳем. бо худо розӣ бошад, дар масъалаи хотироти устод Хайриддини бозор насиб аввалан худо ҳафтаи дигар боз як барномаи хуби пешкаши шумо мегардонем. баъде ки сабабҳои 80-90 шикоро шуда чи? бале устод, аз устод хоҳиш мекунем баҳри мухлисону ҳаводоронаш, баҳри асос подписчиконаш як суруд бо асбоби устод Кароматуллои Қурбон ва суруди эшон. Марҳамат устод. саломат бошед. شود
سلامت باشیم. یکم چی گفتنی باشه برنده شده در بعد سرود خونیم مرحمت. تشکر زیاد استاد عزیز که بهترین نوازش بود، بهترین صدا بود و تشکر زیاد با استاد مینداری خیش رو با استاد میرسونیم که این برنامه را ما با البته اون قدیل تیار نمودیم بحری کی بحری انمو پرپیسچکان بحری مخلصان اشدی استاد سلامت باشین. سلامت باشین. تمامی پرپیسچکان و مخلصان در امان خدا باشین، تنصیحت باشید، خانه آباد باشید، باقی با برنامه های نو در پیش. صبح باقی در امان خدا.